духонагаи фурӯшӣ дар наздикии деҳқонбозори Гипразем, бозори Корғон, бозори Саховат ва Сиёмамол куҷо мебошад? Инҷо 65-ум микрорайон. Духонагаи полноценнӣ, яъне ҳарду ҳуҷрааш ва ошхонашам низ реза дорад. ҳуҷҷатош, техпаспорт ҳамаш қоидавӣ, қариб бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар домҳои дӯстдоштаи шумо, яъне дар домҳои советӣ ҷойгир аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. аз ин тараф деҳқонбозори Гипразем ва аз ин тараф Калцевои Мардон. Хонаи фурӯшимон дар қафои бинои релакс ҷойгир аст. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем, дӯстони азиз. Инҷо бинои супермаркети релакс ва марҳамат, худи бинои истиқоматӣ. Бино аз 4 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 4 ошонаш ҷойгир аст. марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. планировка мефаҳмонем. ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона ва ошхона. ду хонагаи пурра бо масоҳати умумии 54 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. кришаи бино ба пуррагӣ таъмир шудааст. дӯстони азиз, хона қариб бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи 3 чиз, яъне якта телевизори калон, якта яхдони калон ва мошинаи ҷумашӯйро мебаранд. дигар ҳама чизҳояш меистад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. хотиррасо мекунем. хона дута телевизор дорад, якташа мебаранд, дута яхдон дорад, якташа мебаранд. дӯстони азиз, барои ҳамин бе яхдону телевизор шумо намемонед. нархи хона бошад 800 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад, муомилаи хуб дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, хотиррасо мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. Dom TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. лайкро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, хотиррасо мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.